Ассалому алейкум. Муроҷиати ман ба модаре, ки писари 10-солаашро аз даст додааст. Аз сари моам гузаштагиае воқеа. Дар солҳои ҷанги Тоҷикистон 1993 сол дар назди ман бародари маро ба қатл расондагӣ будам. Ман 20 сола будам, бародарам 25 сола. Ман ин модарро ҳис мекунам, барое ки бародари ман бародари ҷонӣ буда барам буд доим. Аз даст бародарам вақте ки додам. То 6 моҳ ама пас аз намози шом намедидам ва намешунавидам. Шок дар қалбидагӣ будам ман. барои ҳамин модари меҳрубон, модари қобилиҷони ғорамарг, Аллоҳ таоло барои шумо сабри ҷамил насиб гардонад. Ман ина аз марги бародари ман 33 сол гузашт. Ина январ 33 сол мешавад. 33 сол 17 январ. Лекин ҳеҷ гоҳ ман фаромӯш намекунам, барое ки бародари ман ҷони ҷигари ман буд, ки ман доим бо бародар якҷо будем. қадар ман месӯзам. Барои шумо медонам, ки душвор аст, қиин аст модари ман чӣ қадар барои бародари ман сӯхт. Лекин бозам Аллоҳ таоло барои мо сабр медиҳад, ки ман қадар сабр кардам, гузаштам ҳамаи инҳоро, алҳамдулиллаҳ. Лекин фаромӯш намекунам. Шумо фаромӯш намекунед ҳамчун модар, лекин Аллоҳ таоло барои шумо сабри ҷамил насиб гардонад ва ҳамдардии маро қабул кунед иншоалло. Ман бемор будам, натонистам барои шумо видео кунам. бахшиши зиёд ки ҳолиям ба худна омадам. Аз вақте ки ҳамин видеои шуморо тамошо мекунам, фақат гирья. Яъне ки месӯзад, дили ҷигарам месӯзад. Ман ҳам модар ҳастам, ҳис мекунам, ки фарзанд аз даст додан чӣ аст. Ман фарзанд аз даст додагиам, лекин бо дигар тариқа, бо тариқаи худшон аз дунё гузаштагианд. Фарзанда кадом модаре, ки аз даст додагия, фарзандаш мурдагия ва ҳис мекунам модаре, ки фарзанд аз даст дода. Барои ҳамин очи қобилиҷони раҳматӣ, очи қобилиҷони ғорамарг, худованд барои шумо сабри ҷамил насиб гардонад. Аллоҳ таоло шуморо аз бачаетон, ки ҳаст дар бартон, ай худованд орзуотонро худованд бития, ба орзуотон бирасен. Бачаактон дар бартон худованд умри дарозшон тия ва ҳар орзуе ки доред худованд ба орзуотон бирасонад. ва бори дигар ба шумо ҳамдардии худро баён мекунам. Ҳамдардӣ ва таъзияти маро қабул кунед. модари қобилиҷони ғорамарг, ин тақдир аст. аз тақдир роҳи гурез нестаем. вақте 1993 мо дар шаҳри ваҳдат будем, ба падару модари мо гуфтанд, ки гирин фарзандатонро ба шаҳри Душанбе барем, онҷо тинҷияи амония. Моро ба Душанбе роҳӣ карданд. Дар Душанбе бародари маро дар пеши ман ба қатл расонданд. бо як бачаи дигарро гӯша бридан дар дасташ доданд. яъне ки инҳоро дидан дар пеши ма духтари 20 сола, ин кори осон неста. барои аз тақдир роҳи гурез неста. инҷа як ҳоҷӣ аст, войма мекунад, дод мезанад, ки бихезем миёд Тоҷикистон, Ҳоҷи Исмоил. Ман ба бародар Ҳоҷи Исмоил гуфтем, ки бародар Ҳоҷи Исмоил, шумо медонед ҳоҷӣ ҳастем, ки дар аз тақдир роҳи гурез неста. дар тақдир чизе ки бошад мо мебинем, нодида илоҷ неста. барои ҳамин ҳеҷ вақт чӣ накунем, бигӯем, ки худованд дар ҷое ки ҳастем, моро худованд худ дар панаҳи ҳифзи худаш нигоҳ бидорад. воҳима кардан дар кор неста. дар Тоҷикистонам бошем, дар Арменистонам бошем, дар Германия, дар Россия, дар ҷое ки бошем, чӣ ки дар тақдири мо бошад, оро мебинем мо. лекин фақат барои ин модар мо бояд сабр аз худованд талаб кунем ва модарро дилтиӣ кунем, ки модарҷон, худтонро аз даст надиҳед. гуфти Муса Федо Кампиро мегӯянд, ку одами мурда аз дунё мисол гузашт, рафт мисол, лекин мо зиндаҳо бо чӣ қадаре ки бошад, бо зинда мемонем, ку барои ҳамин фақат мегӯем худованд сабр диҳед. мегӯем, ки инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. барои худованд давид ниёз мекунем ва бозгашт мо ба сӯи Аллоҳ таолост. барои ҳамин модаре, ки Қобилиҷон, илтимос воҳимаҳоро гӯш накунед, ба воҳима дода нашавед иншоалло. мо дуогӯи шумо ҳастем. ман ин ситаморо аз сар гузарондагием. бародарам мегӯяд, воко дар пеши ман ба қатл расонданд. ман кӯдакҳои дугоникомам аз даст додагиам, гузаштагианд, ба марги хушон гузаштагианд. барои ин фарзанд аз даст додан, бародарро дар пеши инсон ба қатл расондан, ино трагедияи калон аст барои инсон. барои ҳамин худованд сабри ҷамил барои шумо насиб гардонад иншоалло. модари Қобилиҷони ғорамарг ва мо ҳамеша бо шумо ҳастем ва аз тақдир роҳи гурез нестай. ҳамин ҳоҷиёро илтимос мекунам, ки қадар воҳима накунем, бихезем Тоҷикистон биёем, бихезем. дар Тоҷикистон ягон корхона дорем, ки одаморо даъват мекунем, мегӯем, ки бихезем биёем. ягон корхона дорем, ки мегӯем бихезем биёем кор кунем. надорем. чӣ қадar воҳима мекунед одаморо, метарсонед, меларзонедшон. ина моро воҳима кардан, ай ваҳдат бихезем Душанбе барем, гуфтан соли 1993. чӣ шуд ба мо? нақл кардам шумода. аз тақдир роҳи гурез неста. мегӯяд, ку дар охири оятҳои сураи Ёсин, ки худованд чизере гуфт, ки шав, пас мешавад. чӣ ки амри худованд шуд, мешавад. он насиби инсон мурдан бошад, ба қатл расондан бошад, ку дар ҷое ки бошад, ба қатл расонида мешавад.
در جا که باشه اونجا جونش گرفته میشه. اون مرد که اومد، حضرت عزرائیل که اومد، اون نمیپرسه که تو در تاجیکستان مرگی را بگیریم که در روسیه بگیم. در جایی که اومد پیش قفا نمیره، اونجا میگیره جان انسان به امر الله تعالی، به الله تعالی میبره میرسونه. بار دیگر مادری قبول جان غورمر الله تعالی برایشون صبر جمیل نصیب گردانه و همدردی و تعزیت ما رو قبول کنیم ان شاء الله.